ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат маълумот шавад дар WhatsApp имо экран омада роӣ кунем. мо дар видео оянда фурӯшта реклама омада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз территорияи шаҳри Бухтар, аз территорияи Ваҳдат, Ҳисор, территорияи Кӯлоб, Ҳамадонӣ ва дигар тарафҳо аст ки бо нархҳои арзон. ҳам хонаи заминӣ, ҳам квартираи фурӯшӣ ва дигар чо аз Душанбе хеле бисёр аст ки ҳар гуна вариантҳои хуб аст. хоб курси имрӯза бошад дӯстон 1000 рубл баробар аст ба 160 сомонию 50 дирам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. марҳамат рафтед то охираш тамошо кунем. салому алайкум дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. дӯстони азиз, то имрӯз дар компания Фабелик танҳо занҳо метавонанд ки кор ва фаъолият бикунанд. имрӯз бошад дар ин компания Фабелик мардҳо метавонанд ки бе ягон мушкилӣ кор бикунанд. рақамҳое ки дар ин тараф ҳастанд, танҳо мардҳо метавонанд ки занг бизананд. рақамҳое ки дар ин тараф ҳастанд, танҳо занҳо занг мезананд. маош ай 70 то 7000 сомонира. дар компания Фабелик кор кардан дӯстони азиз ягон чиз зиёдатӣ дар кор нест. фақат телефон, интернет, WhatsApp халос ба шумо барори кор. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам квартираи фурӯшӣ имрӯза ҳастае ки срочная квартира қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар ноҳияи Кушониё, пеши балниса, доми акаи Дилшода, доми навастройка, доми нав озода ва тозак, ҳама чӣ дар пешаш. хонаи 44 духонага квартира ҳастае ки дар шашум ошӯна қарор дорад. квадрат чанд мега ҳисоб карда натонистем. квадратш хане ки духонага кушода астае, бо об свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз ва пеши балниса рӯпарош супермаркет, аптека, мағозаҳо ва мағозаи стройматериалам ҳастае ва барошта балниса ҷои беҳтарин, ҳамаи саунд маршрут, яъне ки таксӣ дорад. пеши нави саршавии Кушониё на пеши наздикии мақсад ки Сомонӣ, паспорт Нисол, балниса, супермаркет, ресторан, ҳама чӣ дар пешае. ҷои беҳтарин, доми нав. квартира мегӯяд срочно мегӯяд пул дар кор шуда мефурӯшем бо нархи 250 000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. 250 000 сомон аст. кадоме ки мехарам мегӯяд бо муомила мекунем. такшда мағозаи мақсад ки мағозаи хеле трезаҳои пластикӣ ва дарои пластикӣ ҳам астае. опшим ҷош бениҳоят хуб, ҳама чӣ дар пешаш астае. якум рақамош рақамҳои билайн астае, кор мекунад ва дуюмаш мегафон, ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунад. харидори аниқ бошад мегӯяд квартира ремонт дорад, тайёре медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ, омада бина мегӯяд ягон сум муомила мекунанд. метавонем ки бештар маълумотои пурраша аз рақамҳои поёмда гирем, бо кондитсионер, телевизорам доштае. лайкҳоро фаромӯш накунед гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо дар ки ҷой метавонед силкаша падилсаш кунед. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати Неъмон Розиқ гуфтага аст, посёлкаи Наврӯз, аз мақсад ки ай бозори марказӣ мегӯяд тақрибан 2 километр дуртар астае. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Неъмон Розиқ, посёлкаи Наврӯз аз бозори марказӣ ҳамагӣ где-то 1,5-2 километр роҳ астае. 5 сотиқ замини ҳамвор астае ки гирдуванаш пол ниход маҳкам бо сменблокат. якта ҳоҷатхона тайёр дорад. метавонед ки хонара соз карда гирена ки ҷош ҳамвор гирдашда одамо зиндагӣ доранд ва обсветчам ҳастае. инчунин мегӯяд документҳои хона мегӯяд 100% дӯстон азиз наздикии мошинбозор ҳама чӣ молбозор опшим дар пешае. молбозор ва мошинбозор дар наздикишае, опшим пеша шудае. нархша мегӯяд срочно мегӯяд пул дар корша мефурӯшем бо нархи 90 000 сомонӣ ки бо ягон сум муомила мекунанд. 90 000 сомонӣ астае дар шаҳри Ваҳдат, ҷош ҷои беҳтарин. шахсоне ки мехарид ҳамин рақамошон астае 24 соат кор мекунанд. мегафон астае, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотои пурраша гиред. харидори аниқда арзон мешавад. 90 та $100 марҳамат тамос гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои райони Синно дохил мешавад, тарафи Варзобгез, аз роҳи калон мегӯяд тақрибан мегӯяд 400 километр дуртар, болотарак мегӯяд гардиши Харангон. боз такрор мекунад территорияи Душанбе, ноҳияи Синно, Варзобгез, аз роҳи калон тақрибан 400 метр роҳ, болотарак тарафи гардиши Харангон мешавад. хонаи дуошона бо проектҳои замонавӣ.
6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардаги аст, як хонаш ремонтои замонавӣ кардаги аст ки якта коридор, як ошхона, баня ва ванна ҳоҷатхона дурушта тайёр аст. ошхона баня ҳамаш тайёр аст, қатъи ҳоҷатхонаш қатъи мақсад ки як хона дигараш ҳам ремонтои замонавӣ дорад. Хай хона проектои нав дар тирезаҳои нави пачка часпондагӣ аст. боз як ҳамаш дигар шебен хумам хел чиём дорад, коридоруш ҳамаш ремонт кардаги аст. фақат 3 дар хонаш мегӯяд ремонтуш нопурра. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки бо муомила мекунем. якумаш рақамҳои мегафон аст кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои вавилон инашда ватсапам пайваст доранд. шахсоне ки мехара мега боз муомила ва савдои хубам дорад. ина дӯстон азиз, агар ягон маълумотша нафаҳмида бошем боз занг занем ба шумо фаҳмода метиҳанд. ванна ҳоҷатхона як дар хонаш бо коридор шамаш ремонт кардаги тайёра, боз ина термисам доштае. хай бо як бо шумо занг занем ба шумо мақсад маълумоташа мефаҳманд ва нархшам бо муомила мекунанд. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочнаи қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт дар ноҳияи шомансо тарафи каротогинский дуюм кӯча пеши мақсад ки аз мижели массив мегӯяд ҳамагӣ то хонара мегӯяд маршрут дорад. шаҳри душанбе шомансо каротогинский дуюм кӯча ҷош ҷои беҳтарин аз жили массив мегӯяд маршрутка меяд ва аз пеши хона мераванд, яъне ки маршруткаш проблема нест. 8 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардаги аст ки бо ремонтои замонавӣ. об ва свет позитсияни аст, якта веран, якта коридор, дута подвал, як баня, як кухни дар дурушай ва бо як магазин як калон дорад. бояст дигар дӯстон азиз, мақсад ки чакдон дорад ва боғ дорад ки дарахтони мевадиҳанда 63 мега дарахти мевадиҳанда дорад. боз як чоҳи 12 тонага мега дорад ва инчунин ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% ва пеши хона кади боз такрар маршрутка мақсад ки ба пеши хона мегузарад. инчунин мошинош мегӯяд мошини боркаш, яъне омада мегӯяд мусора ай пеши хона мегирад, мақсад ки ҳамаш тоза ва озода, ҳамаш бо мақсад ки замонавӣ кардаги аст ки мошини худаш омада мусора мегӯяд аз пеши хона мегирад. мактаб, мағоза ва дигар чиро мегӯяд ҳамаш ҳаста, мегӯяд ягон мушкилӣ надорад. ҳуҷҷатошам мегӯяд 100%. хона мегӯяд дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 480 000 сомонӣ ки боз муомилаи хубам дорад. 480 савдо дорад. хона бо тамоми чизи чораш, мақсад ки ҳамаи чизҳои зиндагӣ дорад. подвал, коридор, кухни, мақсад ҷои нонпазӣ, 12 тонага об ва 12 тонага ҳамхали об дорад ва инчунин ҳуҷҷатошам ҳамаш 100%. якум рақамошон аст мегафон ва дуюмаш вавилон аст ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки агар харидор бошед маромад занг занед ба шумо мефаҳманд. ина бо як магазин дорад ки метавонед дар ин магазин мақсад ки як бизнес тайёр савдо кунед. беҳтарин вариантҳо маромад шахсоне ки мегиред метавонед занг зада бештар маълумотша гиред. чойлоби ангурам дошта, боз пеши хона навес рӯи ҳавали поли худ бетон, об ва свет мегӯяд мушкил, инчунин боғам дорад. дидасен чӣ қадar ремонти беҳтарин ремонт кардаги аст. дӯстон аз бисёр такрор мекунем, маромад агар харидор ки бошем бо шумо занг занем ва маълумотша аз худашон гирем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки замонавӣ бо тамоми санъатшкатӣ. хона қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт дар ноҳияи фидавсӣ поини корвон пеши даврӯза пеши заправкаи сороёл амихел сороои. дӯстони азиз, агар ягон маълумотша хато фаҳмода бошед шумо занг занем ба шумо фаҳмода метиҳад. хона бо тамоми санъатчаи ремонтои люкс замонавӣ бо ҳама чипкатияй. шаҳри душанбе ноҳияи фидавсӣ поини корвон пеши заправкаи сорооил. ҳамин хел маълумото бо хай занг занед. ҳамагӣ хона мегӯяд маҳсулот мегӯяд 2.5 сотиқ замин аст ки обши хонаи дуошона 5 дар хона, дута дар поё, се тага дар боло бо ремонтҳои замонавӣ ҳамагӣ 140 квадрат мегӯяд дуруни хонаҳо. 2.5 сотиқ замин 5 дар хона, маҳсулоти дурунуш 140 квадрат аст. хона бо тамоми мақсад таҷҳизотҳои замонавӣ. якта ҳоҷатхона дар поё, якта дар боло ва якта баня дар болоша обшин ҳар як кадомаш дутаи қариб ки кадаги аст. хона мегӯяд люкс ремонтҳои бо сифати аълокатӣ. ва наздикиш дар мактаб, мағоза, масҷид, заправка, бозор ва дигар супермаркетҳоаш дар пешай. инчунин ҳуҷҷатшам 100%. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 680 бо савдо мекунем ё ки ягон мошин боша болоишам сумтия мегӯяд мекунем алиш. маромад дута рақам аст, ватсап дорам, маромад бештар маълумотша гиред алиш ба мошин. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ.
боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочаинашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Гипразем гуфтагастае кӯчаи Гулпарвар шаҳри Душанбе Гипразем Гулпарварда ду хонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошӯина қарор дорад 52 квадрати метре бо све таъмин астае ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ва ремонтшам ремонтҳои намхалии чихеле ки дар навордисе на ремонти зур на безеб ремонти барои зиндагӣ 100% домуш мега ду ошона астае бо хай шахсоне ки мехарем бо аниқ қада гирен нархи квартира мега 250 000 сомон астае бо арзон мекунем омада мега аз пеш бинен мега мушкилӣ дора мега сум дар корае бо савдо дора дӯстони азиз хай шахсоне ки мехарен маҳрамат бо рақамошона занг занем ва қачон муомила кунен квартира срочная аз куҷое ки ба шумо хона замин квартира ки лозим бошад дар комментарияи мо нависед мо дар видеои оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем фақат лайкора фаромӯш насозем мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ хона қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленинский район аз район мегад ҳамагӣ 1 километр мегад поёнтар наздикиҳои корвон мешава мега соҳибуш 8 шотиқ замин масоҳат астае ки ду дархона ду комнатаи временка кардагӣ астае ки хоб ҳуҷҷатошам мегад 100% гирдвана шуда одамо зиндагӣ доранд аз райони ленинский район мегад 1 километр мега айтраса дуртар қариб ки корвона мега наздиктар астае нархеш мега 90 000 сомон астае бо муомила мекунем хайна рақамошон мега тисел астае шахсоне ки агар харидор ки бошед маҳрамат бештар маълумотша гирен 90 тай бо хай муомила кунен қачун лайкор аз ане фаромӯш накунед навора подписаш кунед мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар маркази шаҳри ваҳдат пеши балинса дастун аз яъне ки ҷои хуб да мега соҳибшо пеши балинса маркази шаҳршда ду хонага квартира астае ки дар сеюм ошӯина қарор дорад 42 квадрати метре бо об све таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис дора ремонт чихай на замонавӣ на безеб барои зиндагӣ средни мешавад дом мегад 4 ошона астае дар сеюмаш қарор дорад 42 квадратае срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 215 000 сомон ки бо муомила мекунем 215 000 мега харидори аниқ боша мегад омада бина бо арзон мекунем бо хай веран перан калидор ошхона баня доштае рақамошон мегафон астае шахсоне ки мегарен маҳрамат занг занед дӯстони азиз шумо дам агар амхали квартираҳои фурӯшӣ хонаҳои заминӣ замини холӣ мошин ягон техника ягон аппарат чизе ки барои фурӯхтан барои реклама кардан дошта бошад маҳрамат рӯй кунем мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем лайкотона фаромӯш накунед гузорем мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ боз як хонаи фурӯшӣ астае ки яъне ки аниқтараш замини фурӯшӣ срочное замин қарор дорад дар шаҳри Кулоби Бостонӣ дар қитъаи шашумда 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки фундаментош рехтагӣ астае боз шебен қум ами хеле чиҳоам дорад гирдванашда полни худ одамо зиндагӣ доранд 5 сотиқ замин временка фундаментош қатъи гирдванаш ва шебен пебен ам хеле чиҳо қум дорад нархеш мегад 35 000 сомонӣ астае бо хай қатчон занг зане муомила кунем будан ки дар комментария ки ҳамхали подписчикои мо хоҳиш карданд ки аз шаҳри Кулоб замин ёбед ина ба шумо замини арзон агар маъқултон боша хай занг зане қатчон муомила кунем мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшӣ астае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Сино обшин тарафи Зарафшон ва Зарнисона доми Бек Сабур астае мега соҳибаш тарафи роҳи Калонда лаби роҳда ака кадоми домуш боша намедонед ки тарафи мақсад ки Зарнисор доми Бек Сабур уфтага астае соҳибаш лаби роҳи Калонда ду хонага квартира астае ки дар чорум ошӯина қарор дорад 58 квадрати метре бо об свет ҳаст дӯстон азиз хай маълумотои пурраша бо аниқ қада як бор дига гирем ки бо ягон камбудӣ нашавад хай хона ремонт дора барои зиндагӣ 100% буда лаби рода пеши мағозаи мастирок да нархеш мега 279 000 астае бо муомила мекунем хай шахсоне ки агар харидор ки бошен бо як бор шумо занг занем ва маълумотои пурра ва аниқша аз ёбашон гирен чанд қай маълумоте ки пешкаш карда буда мо ба шумо расондем боқӣ монда маълумотош аз шумо дӯстони азиз ба хотири шумо меҳнат мекунем мақсад монтаж мекунем шабу рӯз як лайка дареқ надоред лайка занед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ боз як замини фурӯшӣ астае ки аниқтараш замин бо фундаментош
қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дар Москваст ки Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар территорияи маркази ноҳияш да маълумотҳои пурра мегӯяд тариқи телефон об ва свет мегӯяд дорад 7 сотиқ замин маҳсул астае ки се дар хона фонда мерехтагӣ аст ки бо калидорош гирду ванаш мегӯяд маҳкам аст яъне ки се тарафаш маҳкам аст фақат намин тарафи раҳ ҳуй астае кӯча асфалт мегӯяд ки мақсад шебини майда рехтагӣ аст гирду ванаш да полни одамо зиндагӣ доранд маҳаллаи навай мегӯяд мақсад гирду ванаш маҳкамае ва об ва свет мегӯяд аниқ дорад нақша мегӯяд 60 мегирем бо муомила мекунем ва рақамошо тисел аста кор мекунад шахсоне ки мегирен марҳамат занг занен нархи 60 савдошай марҳамат занг занен ва ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.